имрӯз 3 апрел аҳли заҳмати хоҷагии деҳқонии раҳматулло 2005 шаҳри Турсунзода кишти пахтаро оғоз карданд. дар рӯзи пахтакори раиси шаҳри Турсунзода Вализода Абдуқодирисов намояндагони раёсати кишоварзӣ, мутахассисони соҳа ва аҳли заҳмат иштирок намуданд. кишти пунбадона бо дуои неки пирони рӯзгор дида шурӯъ шуд. мамлакатуна тенҷию амонию серию фирра насибу рӯзӣ бигардонид. дар касб кори деҳқоно баракати парвардигор ҳар киро муродест, мақсудест, ҳоҷотест аз лутфи амини худо аз хазонаҳои ғайбат баровардаи хайр гардони парвардигор ва салом ало хайри халқин Муҳаммадин олиҳи ва асҳобиҳи аҷмаин бирахматика ё арҳамар роҳимин. роҳбарияти шаҳр бо масъулини хоҷагии деҳқонии раҳматулло 2005 оиди фаровонҳосилии пахта ва дигар зироатҳои кишоварзӣ суҳбат намуданд. таъкид доштанд ки деҳқонон бояд аз обу ҳавои мусоид истифода карда ҷиҳати кишти саривақтии пахта ва дигар зироату полезиҳо тадбирҳои саривақтӣ андешанд. қобили тазаккур аст ки хоҷагии деҳқонии раҳматулло 2005 замини он қадар зиёд надорад, ҳамагӣ 6 гектар, вале масъулин ҳар ваҷаб заминро самаранок истифода мебаранд. имсол дар майдони 4 гектар замин пахтаи навъи флора кишт карданд. тибқи андешаи мутахассисони соҳаи кишоварзӣ ин навъи тухмӣ ба обу хоки минтақаи мо мувофиқ будааст. дар дигар қитъаҳо бошад зироатҳои гуногун кишт шуданд. ман соҳибкор азизу неъматулло дар майдони 4 гектар пахта кордаи содим имсол дар район якумин шуда пахтаро мо сар кардем. мо ҳамагӣ 6 аз 10 гектар замин дорем. аз ҳамин 2 гектараш зироатҳои ки гандумӣ 90 сотиқаш полезӣ. мана шукри ҳамин президент ки заминро ба деҳқонҳо тақсим карда дод. замин соҳиби худашро ё касе ки меҳнат мекунад аз вай ҳосил мегиранд. мо ғайрат карда истодем ки ҳам худамонро сер кунем, ҳам бозори районро сер кунем. мана дар имрӯз дар ин пахтакорӣ мо чи раиси ҳукумат иштирок карданд. мана бо сардори ҳамаи мусафидони қишлоқ ва роҳбарони район ҳамашон дар ҳамин чи иштирок карда истоданд. масъулини хоҷагии деҳқонии раҳматулло 2005 аввалин шуда ба кишти пунбадона шурӯъ намуданд. аҳли заҳмат ният доранд ки яке аз аввалинҳо шуда нақшаи пахтаспориро бо нишондиҳандаҳои мусбӣ иҷро намоянд. мо ҳаракат мекунем ки оянда бо чи пахтара зиёдтар кунем, ҳосила бо зиёдтар кунем. ки ин қадар касе ки меҳнат мекунад вай меҳнати дахилаш қатъи вай ранҷша мегирад. меҳнат ки накардӣ ҳеҷ гирифта наметавонӣ. гузориши дилшод раҳмонов аз Сайфиддин Иброҳимов барои барномаи иттилоотии хабар.